соли 2017 истиқлол танҳо чемпион гардиду соҳиби ҷом шуда натавонист. Хуҷанди Хуҷанд дар вохӯрии ниҳоӣ барои ҷоми Тоҷикистон истиқлолро бо натиҷаи 2-0 шикаст дод. гумон мерафт ки дар бозӣ барои суперҷоми Тоҷикистон ин навбат футболбозони соҳили сир метавонанд бар истиқлол пирӯзӣ ба даст оваранд. баъди қисми аввал ҳама ба ин боварӣ дошт. Хуҷанд бо натиҷаи 2-0 дар сафи пеш қарор дошт. бозӣ барои дарёфти ҷоми олии Тоҷикистон дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор миёни дастаҳои Истиқлол ва Хуҷанд аз нафасҳои аввалин ҷолибу диданӣ сурат гирифт. талоши бозингарони Хуҷанд дар қисми аввали дидор самараи дилхоҳ ба бор овард. ҳамин буд ки дар дақиқаи 17-уми бозӣ Фирдавс Чақалов ҳисоби дидорро кушод. дере нагузашта легионери африқоии дастаи Хуҷанд Акблей Ҷонс голи дуюмро таслими дарвозаи Николас Тосич намуда тимашро бартарӣ дод. аммо баъд аз сар додани ду гол ҳам шогирдони Муҳсин Муҳаммадиев дилсар нашуда муборизаро барои пирӯзӣ идома доданд. дар дақиқаҳои иловагии қисми аввали дидор бозингари Хуҷанд Фирдавс Чақалов ғайри чашмдошт тӯбро ба дарвозаи тими худ ворид сохт. дар нимаи дуюми дидор бозингарони Истиқлол бештар ташаббусро ба даст гирифтанд ва зуд ҳамлаҳо созмон доданд ки дар як ҳолат ҳамлагари ҷадиди дастаи Истиқлол Николай Зенков бо зарбаи сар голи чаҳоруми ин дидорро ба ҳадаф расониду таносубро баробар сохт. бо ҳисоби 2-2 вақти асосии бозӣ ба поён расид. баъд аз ин довари марказ ду қисми иловагӣ таъин кард. аз имконияти ба амаломада бозингарони Истиқлол беҳтару хубтар истифода намуда голи тақдирсози ин дидорро ба самар расониданд. Нозим Бобоҷонов муаллифи ин голи ғалабаовар гардид. ҳамин тариқ дастаи Истиқлоли Душанбе маротибаи ҳафтум барандаи суперҷоми Тоҷикистон мегардад.